Конститутсия ин албатта бахтномаи миллат аст ва раҳнамои миллати тоҷик аст. Конститутсияи мо аз он конститутсияҳои арзандаи аҳли башар гӯем ҳам хато намекунем, зеро аз таҷрибаи халқи тоҷик ва маърифати зеҳнии мардуми тоҷик ин ҳамин конститутсияи мо ба рӯи об баромад. Ва чуноне ки мегӯянд, давлати мо давлати ягона, демократӣ, дунявӣ, ҳуқуқбунёд аст. Ҳамин конститутсия, конститутсия ки мо қабул кардем ва вай овоз додем, албатта дар замири худаш, дар вуҷуди худаш ҳимояи ҳамин миллату ҳамин халқи Тоҷикистонро дорад.